дар малаи чармгарони поёни шаҳри Кӯлоб асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди парки насоҷии шаҳри Кӯлобро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода бо сифати маҳсулоти корхонаи насоҷӣ ва имкониятҳои кории он шинос шуданд. корхонаи нав дар як сол то 34 миллион ҷуфт ҷуроб истеҳсол намуда ҳамчун маҳсулоти рақобатпазир ба хориҷи кишвар низ содирот карда мешавад. айни замон ҷуробҳои истеҳсол намудаи парки насоҷии шаҳри Кӯлоб ҳамчун маҳсулоти ба содирот нигаронидаашуда ба Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Қазоқистон ба фурӯш бароварда мешавад. бояд қайд кард ки дар замони Иттиҳоди Шӯравӣ дар маҷмӯъ дар ҷумҳурӣ 49 миллион ҷуфт ҷуроб истеҳсол мегардид. ҳоло бошад танҳо дар се корхонаи саноатии кишвар, корхонаи ваҳдат текстайли шаҳри Душанбе, корхонаи насоҷии ноҳияи Вахш ва парки насоҷии шаҳри Кӯлоб бештар аз 100 миллион ҷуфт ҷуроб истеҳсол мегардад, ки ҳам бозори дохилиро таъмин менамояд ва ҳам ба Русияу Қазоқистон ва дигар кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил содирот карда мешаванд. тибқи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат дар муҳлатҳои наздик боз 5 корхонаи истеҳсолии ҷуроб дар минтақаҳои гуногуни кишвар бунёд мегардад. имрӯз бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи насоҷии шаҳри Кӯлоб мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. техника ва таҷҳизоти насибкардашуда наву замонавӣ буда аз давлатҳои Туркия, Италия ва Чин дастрас ба харидорӣ карда шуданд. маҳсулоти корхонаи мазкур 95% он ба давлатҳои хориҷи кишвар содирот карда мешавад. корхонаи мазкур дар доираи дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо самми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва соҳибкорони ватанӣ Илҳом Мирзоев ва Акбар Асадулло бунёд гардида ин иқдом барои коркарди пурраи ашёи хоми маҳаллӣ ва тавлиди маҳсулоти ниҳоӣ мусоидат хоҳад кард. хатҳои технологӣ аз ширкатҳои маъруфи Италия, Туркия ва Чин харидорӣ гардида имконият медиҳад ки маҳсулоти баландсифату рақобатпазир истеҳсол карда шавад. дар корхонаи истеҳсоли ҷуроб айни замон 250 дастгоҳи худкори буфандагӣ, 15 дастгоҳи истеҳсоли нуги ҷуроб, 6 дарзмол ва 110 дастгоҳи буфандагии ҷуробҳо васлу насб гардида мувофиқи талаботи харидорон беш аз 500 нави ҷуроб истеҳсол мегардад. аз истеҳсолот то рангубор ва ороиши ҷуробҳо дар дохили корхона роҳандозӣ гардидааст. дар корхонаи навтасис 500 сокини маҳаллӣ ки асосан бонувон мебошанд соҳиби ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб гардида ҳамаи онҳо аз курсҳои бозомӯзӣ гузаштаанд. хатмкунандаи донишкадаи технология ва менеҷменти инноватсионӣ дар шаҳри Кӯлоб мебошам. ҳамин соҳаро хатм кардам ва миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён мекунам, ки барои мо чунин имкониятҳоро фароҳам овардааст ва мо ба ҷойи кори доимӣ таъмин ҳастем. корхона дар асоси ашёи хоми маҳаллӣ фаъолият намуда ришта барои истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ аз коргоҳҳои ҳудуди мамлакат дастрас карда мешавад. иттилоъ дода шуд ки 80% таркиби маҳсулоти корхонаи мазкур аз нахи пахта иборат аст ва ин афзалият имконият медиҳад ки харидорони маҳсулоти ниҳоии он дар бозорҳои дохилу хориҷ зиёд бошад. истеҳсолот бо истифода аз таҷҳизоти насли нав роҳандозӣ шуда ба рақобатпазир будани маҳсулот мусоидат хоҳад кард. ба фаъолият оғоз намудани ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди парки насоҷии шаҳри Кӯлоб идомаи тадбирҳо дар роҳи амалишавии ҳадафи чорум стратегия саноаткунонӣ бо сурати мамлакат буда ин иқдом ба афзоиш ёфтани иқтидори истеҳсоливу содиротии мамлакат мусоидат хоҳад кард. дар баробари ин бозорҳои ҳудуди кишвар бо маҳсулоти хушсифати истеҳсоли ватанӣ таъмин мегарданд. мо аз пешвои миллат миннатдор ҳастем ки барои мо духтарони хонашин чунин имкониятро фароҳам овардааст ва мо ба ҷойи кори доимӣ таъмин ҳастем. ёдовар мешавем ки то имрӯз аз ҷониби муассисони корхонаи мазкур дар ду марҳила дар шаҳри Душанбе ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ваҳдат текстайл бо иқтидори истеҳсолии 34 миллион ҷуфт ҷуроб дар як сол бунёду ба истифода дода шуд ва ба фаъолият оғоз намудани корхонаи навбатии насоҷӣ дар шаҳри Кӯлоб ба афзоиши истеҳсолот мусоидат намуд. зимнибоздии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи масъулинро ба риояи талаботҳои байналмилалии ҳангоми истеҳсолот ва густариши бозори фурӯш дар хориҷи кишвар ҷалб намуда дар ин самт ба онҳо дастуру маслиҳатҳои муфид доданд.